Кадом смерим анча? Точно? Салон подписчиков дастархон ноз неъмат диде. Мо дар меҳмонии подписчик будем. Айчам зиёд духтарак мада менавис. Баъд номерома гирифт, WhatsApp да гал задем. Баъд гуфт ки чи номерчаи хонаи мо биёй. Гуфтам ҳарака дорем. Бахай омадем хонашон. Беҳад одамои хуб. 4 холаш дидем. Холаш вообще. Холаш ҳамин современник. Холои современник, короче. Хичам духтараки нағд зита кудакчаш қачи хушоманашку вообще. Короче, семьяи зур. Баъд зодрӯз дошт сбои дигар зодрӯз қачи табрик. Оз мо аҷа биромадем, акои чӣ рафтестем? Аз зодрӯз биромадем, дузанда рафтестем. Куртои арӯсиро дузанда бурдаестем, бо як куртка дорем. Ана баъд и хона мерем насиб. Иҷа медонем куҷоя иҷа калелина. Болои болор. Ба мо таксида омада истадем. Калел ма гуфтам ки ма тасаввур мекардем. Калел ма наомада будем да. Ва таксиста гуфтам ки ма тасаввур мекардем ки калел меган ягон асабниҳоам хелио. Ва гуфт ки ӯ поён шад. И болош раҳош безеб дай. Хонаош хушрӯне ки камтар баландӣ дар хона. Ай меҳмонӣ омадем пешхонада мошина. И мошин ай сайти кӯмактичия ба сари телевизори мо омада. Сари телевизор сухта. Звук дора, изображение не. Рамнали гуфте саб ки устои телевизор мебия. Ваям набуд гуфте ма барам ё ту ё ма успет кунем. Ини пешхонаи моай. И устои телевизор омада. Ки телевизора мебарам. Ке карнавис? Салом алейкум подписчико. Коронавирус омада иҷа биёши? Рувожама маҳкамай. Чи номаш чиай? Видео сар шуда магазин сар қати омадам нигоҳ кунед кексои тоҷикия наму чизо буромадагия хоҳари мамка савдогари балои ҳама чизо бемазар дама метиқунада. Ам ха бамаза мега мебарам ку ба мега вай бемаза буд ман барои туда хари ки мехара мега ина миёра. Чанд пачка бор кардагма? Чанд пачка бор кардима? 8-10 бор кардаг. Меҳмонӣ рафтам. Яё ҳам афач будян. Як таша бо обратно додан ман. Не, ман нахӯрдам. Як таша обратно додан ман. Ина мис студияи фирмаи. Як таша обратно додан ман хона овардам ку. Шодум шаку. Ҳама қабремаза рост дадруни сатили ҳамсоямон. Намедонам гол дора чӣ дора як сатил овардагия ки ам эмотона мода монебитагия ами хурданиё короче чӣ меган ҳамон пичоқи овқоткуниам хеле ҳамра гирифтам чиро дар ҳамуҷа рехтам самхабара кунӣ як ча фармар шикаста очайрай куҷо овардӣ гуфтмай хушуд баъд короче нам хеле иҷа бодинг салёни чанд пул майдача калон 14 буде майдаш 12 обзор магазин кардам барои чи подписчико ирӯз ма ҳиҷ ҷо намерам ирӯз рӯзи оила эълон шуда буде дар хонаи ма дигар подписчико дар эфирошон гуфтиян ки фақат ержен фармарзай кадом блогер рӯзи оила гуфта тамом худо дод дига гуфтан ана ӯ блогер тоҷик рӯзи оила гуфт рӯзи оила ирӯз гуфтем хаймай рӯзи оила боша оила омадам магазин барои чойхӯрӣ ягон чӣ гирем гуфтум озин мебинем ки чиз бемазара бо мода метиқонанд чӣ тавсия медиҳед дурғайга
چند سون؟ این ای وفلی 12 سونده یشکین اصلی های؟ دیگه خیلی نیست؟ من رولت میخوام چند سون؟ 12 ها چی دایی جا پد پیش گفت سیام پد 12 بده ای رولت یا باید ما 5 تا برم که همه سیر شوند در اون 5 تا رولت بودن در کره برای یه تاقت هیچ که سیر نمیکنه 300 گرم بوده خلاصه اینم خیلی جدم با همه چی داره مغازینی خیلی پرودکتو بیار надхо космический чокопай чанд сум калонуш тамошобину ай пятерочка холя маса и чанд сум тамошобину ай дастаи мора ба фикрам ягон кола намондай дар магазина Nasıl deli? Ne tamam da. кани Çortaqda. як дона кола мондай шав рӯз амҷа кола мебарам дафтари қарзо пур шидагиян хай ма ягон чӣ мегирам даши ма гулора шинонданем вирӯз ҳу мебинем дар куҷо мешава вайро шинонда чӣ хеле ки гуфтум ин рӯз рӯзи оила буда рӯзи чоршанбе ман намедонам ин рӯз рӯзи оила шид рӯзи суботник шид ман рамоналӣ фармарз дарахтора ряд шинондистем барое ки набудани мо дар дарахто қоқ шудян чанд та дига дарахт очам оварда шинонда дар набудани мо бо фарух омада шинонда каси хабаргӣ меода дарахти меоварда барое ки дарахтора ов надодиян дарахто қоқ шудян ҳозир мо нехе дарахтора ино сим кашидан хеле ряд шинондистем уҷода бинед чанд та фарумарз дарахто чамача ягала чормағз ҳарчи шинонда короче ина иҷодаи хеле ҳозир мо фақат ирӯз дарахтора чӣ кардем ряд подряд шинондем ма бояд гилома шинонам аз ҷо кофтестам овқотшон кардем баъд толибо нишон медиҳам ки дар давоми рӯз мо чӣ кор кардем Я-то хурди варси. И пшакмайкать фармаз. Итма дилафрузи фармаз ҷанг дорад. Як таузи задуш мепа. Пишти мо куҷо омади брат дафтар аз бор овардем отра. Митазе. Диде пшакмаз зур будай пас чико. заҳри дило хӯй рафа ки ҷанг кунмону ҷода истода биё барси авқот сух баҳмед ту Эҷам кита уҷоя? Нигоҳ ки я даруш мекунам. либосро нақалтонӣ Фармаз дил ҷанг доранд. Албатаи ки каши хурд амсал. ставка кне подписчико ки мебура Подписчикони барсик недори пишак дият тадаруш мехра. Мезанша. Дидем хай дур. Хаҷан кужа? Дидем способниста. Я тамизан. Митасе бупиш ме. Диди пишак ки маздур дай. Пишак дай, сак да кална.
او کلونه چزای پنجم فرامد Короче, идешь джангном, да? Бой отменяется. Саркис пойдет всяком брить. тамошобино рӯзи оила давом дора. Ин иҷора рамонали барои гулшинони ма тайёр кардай. Нигоҳ кунед гулои овардагии ман. Ина ин хеле ҳоҷ чеснокам нишон метавонам дона. Чесноке ки очам чекад ай ҳамин намуд буду дига цветаш. Вот еще. И ҳамаш ма еврошоп оварда будум. Бо ин намуд гул. Чеснок инаи буд диден? Инами ҳам чесноке ки очам чӣ кардай? Ош кардай. Чеснок. Чесноки очам инаи буд. Ям тюльпано. Бисёр оварда будум. Баъд ҳамаи омадан ятаи додум сона. Ям чандта оварда будум? 14 20 короче оварда будум. 20. Акол намедонам ё меброянд айча намеброянд. Бу дар рӯзи оила шинондагием шон ки баъд ина янамуд гули дигара ай магазини Lidl чизе харида будум ба вайда чӣ мегӯянд соям мираст чи акцепта чиде карчи я пачкаи гул падарка када будам ай Lidl ҷусҳо ира мара дода будам ҳамон хадаст мукам монда будум ҳати косметику ба ахир омад инам қадар главз мо дар инҷа бояд шинона замина тайёр кардест хабо зинда бошем мебинӣ ки уи гуло меброянд намеброянд. Ина мо шинондем ами раҳчада. Так ҷоянаку? Кадомш бенеша худо медонам броё шинондем. Бенешам буданд? Ой, низ бенешам. Бояд мо рамонали а ютуб медем ки ё чанд сантиметр чиқирда меандозем. Чиқирда меи. Бра. Тамом? Тарафтаги иша да байниш мешафам, байниш хона. Аҳа. Эй, амара визиб мекунад дохшаҷа. Майли. Чия намедонам. Пушра машкай. Байнишам дох медизм. Рӯзи оила ба охир расид? Бо давом дорад? 30 дарахт ина дарахтои шинондаги мо. Тамошобино 3 рӯз телевизор набуд. Чӣ 3 рӯз? Ай хони подписчик меҳмонӣ рафтам омадам телевизор набуд уже. 3 рӯз шид кардид ден рождени вай. 2 рӯз. Баъд сухта ина ҳозир ки чӣ хели шидагия? Куҷош сухта буд бугу? Телевизор. Ина здесь подписчиком. Сио. Угун. Здесь подписчиком. Иҷа хабиданест, иҷаш қар. Иҷаш бисёртар, а? Сио. Меш сухтай гуфт, ина алиш кадам. И чияка? Немилам чикое ки мебинид телевизора. Там нишон медиду ба фонари медиду. Ба ин кӯҳноро мо чӣ кор мекунем братон? Кӯҳноро оли хитовира шӯша бо ман миёрам. Бизнес мекунем. Ҷош мемонам. Види? Бо хитои бидай ман намедонам 7 сол пеш хардимш хитои. Ана ё задияни бародари азиз мега аира бичихи ҷавса ай мо як чиҷай мега иҷа барои ҳама мега ҷо торик шид. Види? Ё дига хел чизаям. Ана ира мега нигах наздикиш чихела ай мо мега тида иҷа барои ҳамон нимҷакуш хели шид. Уголок пайдо карда? Ки Далер Абдураззоқзода сардори раисияти сиёсати энергетика ва захираи об рекламаш кардин дар канали таҷрима. Хашидина. Хасос агар ин 2 рӯз мехези ҷада хови рӯ пару деволи холӣ об омӯхта шидаги ки чия? Чӣ мегӯянд шояд телевизор? На ҳар саҳар мехестӣ медонем чия ин подписчиком. Звезда, канали Звезда. Чида дурӯғ меги подписчиком? Чида? Ман фақат ҳаҷа мемондам ки ин ира тамошо мекардам.
سیزده تماشا میکنی را و چند تماشا میکنه این کانال های چه همه 5 تا کانال های چه همه که بیان 5 کانال تماشا میکنه